Марама дӯстон, заминхаро успедкинам бигирен. Замини фурӯшчаи шаҳри Ҳисор 7 сотиқ замин. Замини ҳамвор. Мардум ҳама зиндагӣ дора. Об свет дора. Адресоро гӯш мекунем. Нархш бо маслиҳатай. Рақамҳои дастӣ ватсапша мегзорем, метавонен занг бизанен, маслиҳат кунен. Мега ки масҷид ва мактаб 600 метр аз хона дурай. Балнисаи Калон дуртарай, мега 5 ё 6 километр дурай. Аки балнисаи Калони шаҳрида мақсад. Об ва свет ҳастай дора. Мардум зиндагӣ дора. Маълумоти пурра занг бизанен. Оби ҷубур ҳастай. Хуб, хулас проблема нест. Нарх бо маслиҳат. Рақамҳои рекламара мегзорем дӯстон. Замин, мошин чизе боша рӯй кунен. Хона, квартира рекламагузорӣ мекунем дар ютуб, тиктоки, инстаграм. Лайкҳо рамонен, павратски наворда лайк ва сторисҳоро фаромӯш накунем. Мардуми тиктоки, инстаграм.